салом алейкум тамошобинои азиз. Одамое ки дар парки Барори Парк дар YouTube подписаться кардагиен, одамое ки накардагиен подписаться кунед бачаҳако, барои ки иҷа видеои тенштейн мешава. Одамое ки мехоҳанд дар шаҳри Санкт-Петербург мошин бигиранд, мо любой татида мошин гирифта метонем, ба шарте ки аввал передвзнос диҳен шумо. Хай нами ака чанд ҳазор передвзнос доди ака? 50,000 ака передвзнос мети, мо туда любой намуд мошине ки мехоҳӣ намихе. Хай ами ака мошина коф ёфт 50,000 дод, мо гирифтем, викуп додемша дар муддати 1 сол айхидаш мешава мошин. Мақсад аренда намети брат, просто ҳамин мошина мегири, корта кардан мегири, суми ки аренда бояд битиши, аренда наметиву да ҳаму мошин хидаш мети. Баъд 1 сол пас аканера иншоалло бо ҳам хали сёнка мекунем соҳиби мошин. Хай табрик ака, ту дар Барори Парк зинда бошем бачаҳако. Одамое ки жилани доранд барои мошин гирифтан, 50,000 дорӣ дар дастат, биё битемо туда чӣ намуд мошине ки маъқулайта мековем миёвем та. А одамое ки мехоҳанд ягон иномарка бигиранд ё ягон кемри пемри любой намуди мошин, камтарак передвзноса бландтар мети, брат мо туда миёвем мошин. Дар паноҳи Аллоҳ бошем бачаҳако. Канал дар подписация кунед, далши болши бо алоқа дем. Let's go.